Ассалому алейкум, обуначиҳои муҳтарам. Як хостам ки видео гирам. Ба ҳар ҳол YouTube фаъолият ма YouTube сар кардагиам. 2 сол мешавад ки видео намондам асосан. Баъд тасмим гирифтам ки барои обуначиҳоам ва асосан барои ҷавоно, барои бачаҳои 16, 17, 20 ҳамсоли худам ҳастанд, як аз таҳти дил дарде ки дар дарун дорам аз суҳбат кунем. Хоб, ай чӣ сар кардам ростигам намедонам, барое ки бе ягонча ми телефонам мондам камерара сар кардам. Тӯли и сеюм сол мешавад ки дар Хитой фаъолияту таҳсил кардастам. Бисёре аллакай уже медонанд. Фаъолият махсусан аз YouTube сар кардагиам. Ба биягомус фурӯхтан, ба дарахт фурӯхтан машғул будем. Ҳамаи ҳамон ҳозир ки дар куҷое ки ҳастам, аз ҳамин чизо сар шудагӣ буд. Хоб, бачаҳои 16, 20 асосан як вақти мо ҳамин хел вақт ҳаст ки хун дар ҷӯшиш аст. Мехоҳем ҳамаи чиро ай худ кунем, ҳамаи чиро ба худ кашем. Вале зиндагиам хел будааст ки ҳамаи чиз, ҳар як чиз ба вақту соати худаш меомадааст. Ҳаминро дар синни 21 солагӣ фаҳмидам. Як 3 сол пеш ман фикр мекардам ки дар 20 солагӣ, дар 22 солагӣ соҳиби ҳамаи чиз мешавам. Мисол мақсад мондагӣ будам, план мекашидам, соҳиби хона мешавам, соҳиби хонаи худ, яъне соҳиби мошин мешавам. Вале на ҳамаи чиз аз хатте ки мо мекашем мерафтааст ё ки ба гуфтаи мо мешудааст. Зиндагии пасту баландӣ доштанашро дар ҳамин синну сол фаҳмидам. Хоб, якчанд рӯз пеш дар Хитой набудам, ҳозир дар Хитоям. Танҳо дар як ҳуҷра ба наздики дарсомон сар мешавад. Дар Тоҷикистон 3 моҳ будам. Асосан ба Тоҷикистон барои як контентҳои муфид, барои видеоҳои муфид, барои ҷомеъ карданро сар кардагӣ будам дар Тоҷикистон. Мақсадам ҳамин буд. Мақсади зиёд истодан дар Тоҷикистон. Ва як-ду мушкилот шуданд. Ба Хитой омадам ҳозир. Хоб, бачаҳое ки ҳамин 16, 17, 20 сола, 18 бисёр менависонанд ки ака чӣ хел пул кор кунем, ака чӣ хел Хитой равем, дигар. Бисёри нафарон фикр мекунанд ки Хитой, вақте ки Хитой мебиёянд, Хитой ҳаёти ваёнро ё ки пешравишона иваз мекунанд, ё ки ягон имкониятҳои дигар медиҳанд. Бале, имкониятҳо медиҳад. Фақат Хитой шуморо иваз намекунад. Шумо худатонро иваз мекунед. Ҳаминро шумо бояд якум фаҳмед. Вақте ки ба ғарибӣ меравед, нобаста ба кадом ҷо, ба Хитой, ба Америка, ба Россия, куҷое ки нарафтед, иваз шудани шумо, пешрафти шумо фақат ва фақат дар дасти худи шумо мешавад. Ҳаминро якум дараҷа бояд ки донед. Баъд аз гирду атроф, аз окружение бояд ин чиз вобастагии сахт доштааст, яъне ҳамин пешравие ки шумо мекунед, ки тасаввур ҳам намекардед. Бисёре фикр мекунанд ман дар тоқагӣ соҳиби ягон чӣ мешавам, фақат ман худам зур мешавам. Ин аслан фикри нодуруст ба ҳисоб меравад. Ба ҳамин синну сол расида фаҳмидам. Шумо дар баратон як одаме надошта бошед ки суханоиш ба ҳам фикр, ҳам сухан бошад, фикру ақидаи шуморо гӯш кунад, дастгирӣ накунад. Агар як касе набошад ҳамин хел, ҳеҷ вақт ба як соҳиби як чиз шудан беяд мушкил будааст. Инро ман ҳам ба наздикӣ фаҳмидам. Боз дар бораи чӣ гап занем? Дар бораи окружение гуфтам. Дар Тоҷикистон ки будам, дар 3 моҳи гаштагим, яъне муддати хеле дароз набудам дар Тоҷикистон, 2 сол. Бачаҳо фикру ақида, мақсадҳои бачаҳо беҳад маҳдудият ва
кӯчик шида мондагиянд. ба кадом мақсад? Мисол, оз бачаҳои ёш фақат мақсади чиро доранд? Мақсади пулкоркунӣ. Пул бале мақсад аст, лекин пул ин як чизи аввалин дараҷа ба шумор намеравад. баъд мегӯянд ки як мошин гирану ҳамин мошин қатъи дига кайф карда бигарданд ба гуфти худшон. мақсади 90% ҷавонони ҳозир ҳамин хел шуда мондагиянд. кор кунанд, пул ҷамъ кунанд, мошин гиранд, зан гиранд. бале аз як тараф мегӯянд ки ҳаёт ҳамин хел аст. аз як тараф ҳаёт ҳамин хел. лекин боз як чизое ҳастанд ки аз ин пулу мошину дигар чизотон болотар меистад. ин обрӯи шумо мешавад. пули бисёрро ба роҳҳои нодуруст кор кардан, ба роҳҳои нопок кор кардан беҳад осон аст. вале чӣ мешавад? Ҳамаон хуб медонам чӣ мешудагиша. ё ки насибамон намешавад, ё ки репутатсия обрӯмона куллан гум мекунем. ҷавози хитоиё гузаштаеста, нигоҳ дорам, мегӯянд чӣ гуфтеста ай бача, ай куҷо боша. ҳамин хел окружениятона хуб кардана ёд гирен, новобаста аз оне ки дар куҷое ки набошен. якум чиз ин окружения будааст. аз як дар Тоҷикистон дар як окружения будам ки ҳар хел ростига окружениёро дидам. баъзе бачаҳо ҳастанд мақсадноканд, баъзе бачаҳо ҳастанд дар мақсадашон умуман як чизои товба кардам. намедонам даже чӣ хел комментировать кунам ин чиза. ба Хитой ки омадем, моро ҳамин хел якду акаҳо буданд, бародарон буданд ки камакам бошад. мисол роҳро нишон доданд ки ин хел рафтан дар кор, ин хел корҳоро кардан дар кор. баъд ҳеҷ вақт вақте ба худтон дӯсту рафиқ ҳамо гидри атрофтонро ба қувват мекунед, дӯстони хуб меёбед. аз ҳама гаронтарин чиз ба фикри ақидаи ман ин як дӯсти ҳақиқӣ, дӯсти боваринок аст ки дар пешатон ҳамеша асту дар пештон ҳамеша метавонад ки гапҳои шуморо гӯш кунад, рад накунад, ҳамфикр шавад ва ҳеҷ гоҳ дӯсти ҳақиқӣ намехоҳад ки мисол аз ман гузараду мисол соҳиби як чиз пеш аз ман шавад ё ки зиёдтар шавад, ягон достижение болотарро бигирад. дӯсти ҳақиқӣ бошад ҳеҷ вақт намехоҳад. дӯсти ҳақиқӣ як ҳамеша мехоҳад ки якҷоя кунем як чиза. якдигарро ба пеш фақат тела мекунад. ба пеш тела мекунем яъне. ҳамин хел. хоб дар бораи як чиз дигарам гуфта гузаштаниям. ҳозир дар сарам омад. баъд ҳозир дар ҳамин интернетам дар ҳамаи ҷоз тоб хӯрдаста ҳамин масъала. тоҷикон мо якдигариро дастгирӣ намекунем, ба якдигарӣ бахилӣ дорем. ба якдигарӣ намедонам як кас соҳиби камтарак достижение шавад, сразу негативно комментировать мекунем ҳамаи чиза. хоб мисол ин чизо аз кадом тараф омад? ман бисёр фикр кардам дар ин бора ва фикри ақидаи ман аз хурдимон ҳамин чиз омадагӣ аст. бахилӣ аз куҷо сарчидагӣ аст? мисол худи мадам ин чиз рӯҳ додагиай новобаста аз оне ки мисол дар мактаб хуб мехондам, мисол баҳои хуб мегирифтам, ягон олимпиадаҳо иштирок мекардам. лекин ҳамин хел дар хона ҳамин хел бо мешид ки бачаи ҳамсояро бин ин хеле кардааст, бачаи ҳамсояро бин мошин гирифтааст, бачаи фалониро бин бисёр асту пул кор мекунад. ҳамин хел бачаи хола, бачаи амак, ҳамсояро дар назди бачаҳо падару модарон нафратшона зиёдтар мекунад. ва баъд аз ин чӣ мешавад? бача ба ҳар як касе ки мисол як ҳамсоле ки худро мебинад дар любой ҷо ҳамчун як мисол ҳамкор, ҳамчун як дӯстневу, ҳамчун як конкурент меҳисобад.
мисол ози интернетда бисёр пайдо мешавад бачаҳои 19, 20, 21 сола мошину дигар бисёр пул кор мекунанд. аз як тараф дастгирӣ ҳаст, аз тарафи бегуно аслан одамое ки намешиносанд, лекин аз тарафи дӯсту рафиқон ҳамсолон ҳастанд. баъд аслан чӣ бугум, ҳамин чиза ҳис мекунӣ. мисол вай рӯи рост намегӯянд ки бахелӣ доранд ё ки ягон чизи дигар, лекин ҳамон чиза ҳис мекунӣ ки достиженияи ту ба ваё маъқул нест. ин хел ҳолат беҳад бисёр рух медиҳад дар зиндагии шумо. дар вақте ки сазовори ягон чиз мешавед, баъд мефаҳмед. ҳамин хел ҳозир баъд нашод гуфтам ки дар 20 солагӣ 22 солагӣ соҳиби чиз мешавам. ҳамаи чиз бо вақту соати худаш меомадааст. дар зиндагӣ як вақт ҳаст ҳамаи чи хуб меравад, як вақт мешавад ки беяд проблемаҳо бисёр, мушкилҳо кор намешавад. ҳамин чизҳоро хуб қабул карданро ёд гиред ва ҳал карданашонро ёд гиред. мисол на ҳамаи он чиз ҳамон по плану мерафтааст. рости гап баъзе вақтҳо мешавад ки ба чизе ки мисол чӣ мегӯянд мақсади мондагитон мақсад мондагием, план мондагием ҳаракат мекунем, лекин намешавад. ин чизи муқаррарӣ аст. мисол муваффақият як чизе нест ки гарантия дошта бошад. муваффақият чанд факторҳои дигарам дорад ки ба фикри ман баргузашти вақт меояд. ҳамин хел бароямон ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. баъд ягон проблема доред, ягон мушкилӣ доред, дар ин вақтам роҳ афтода нашавед, барое ки ҳозир 99% одам новобаста дар чӣ хел состояние ки набошад, ҳама проблема дорад, ҳама мушкилӣ дорад. ҳама мумкин бисёр одамҳо мисол қарздор ҳастанд. ман худман мушкилиҳои беяд калона дорам. хоб ҳамин хел як хостам камтарак дарду фикру ақидаи худро баён кунам. ин фикрҳои субъективии худи мае ки чӣ мегӯянд бе ягон сценария камераро мондам, суҳбат кардем. акнун мехостам ки аз тарафи шумо ҳам ягон фикр дошта бошед, ягон алам ё ки дард дошта бошед, дар комментария нависонед. ҳамаашро якта ба якта хонда мебароям. ҳамин хел форматҳо агар ки маъқул бошад, дар ҳар хел мавзӯъҳо суҳбат мекунем. хоб анализировать мекунемшон, мебурорем. қадамҳои аввал муваффақият фақат аз қадамҳои хурд сар мешавад. мисол ҳамаи чиз якбора намебиёяд. бароямон кӯшиш мекунем ки аз кӯчик сар кунем. зиндаву сарбаланд бошед. то боздид.